дуруди худованд бар шумо бинандагони гиромӣ, бародароне ки ман навор кардам, гуфтам кадоме ки салом мегам, ман саломи шуморо ҳатман мерасонам. Ман ҳамун шайхи бузург пурсидам, ҳамун шайхи бародар гуфт ки ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтагие ки ҳар касе ки ба ман салом мегам, махсус малоика будай, номаш сайёҳ будай, дар ҳар гӯша ва канори дунёе ки салом мегуфтааст, ҳатман саломи шуморо меовардай. Бародаро, ба як чиз дигар ёдтон набурое ки салом суннатай, ҷавоб гардондан фарзай. барои ҳамин бародаро ҳатман салому дуруди худро дариқ надоред, тез салом дурудтонро равон кунед. аллоҳ ҳаматон нигоҳбон бошад. ина ман мерам, боз ҳам саломи шуморо мерасонам. ассалому алайкум ё расулаллоҳ. аз номи кулли бинандагони ман бародаро саломтон расондам. аллоҳ ҳаматон нигоҳбон бошад.